Салом, бачаҳои азиз! Дарси навбатиамонро аз рӯи китоби Алифбо оғоз менамоем. Ҳарфҳои гузаштаамонро такрор менамоем. Ҳарфи А, ҳарфи Л, ҳарфи О, ҳарфи Р, ҳарфи Х, ҳарфи М, ҳарфи Ш ва ҳарфи М. Ин ҳарфи Ӯ аст. Ӯи калон, Ӯи хурд. Ҳарфи Ӯ ҳарфи садонок аст ва албатта ин ҳарфи мо овоз дорад. Овози Ӯ. Ҳарфи Ӯ чунин навишта карда мешавад. Ӯи калон, Ӯи хурд. Ӯи хурд чунин тавр навишта карда мешавад. Аз шумо, бачаҳои ширин, хоҳиш мекардам, ки дар дафтарчаҳои худ ҳарфи Ӯ-ро навишта гиред. Ҳарфи Ӯ ҳарфи садонок аст. Ҳарфи Ӯ дар аввали калима, мобайни калима ва дар охири калимаҳо омада метавонад. Биёед, акнун ба хондани калимаҳои китоби Алифбо шурӯъ намоем. У, ме, а, ма, р, мар. У, мар, Умар. О, ле, у, лу, олу. Хе, о, м, хом. Не, у, ну, нур, нур. Оре, ор. Хе, у, хур, хур. Хур, ме, о, мо, хурмо. Ба расми зерин назар меандозем. Хуб, ин ҷо расме аст, ки зери ин расм хоначаҳо оварда шудаанд. Мо аниқ медонем, ки хоначаи якуми ҳамин калима бо ранги сабз нишон дода шудааст, яъне ки даврача ранги сабз дорад. Ин чӣ маъне дорад, бачаҳои ширин? Бале, бале, ин маънеи онро дорад, ки ҳарфи якуми ҳамин калима ҳарфи садонок аст. Бале, ва албатта ин ҳарфи имрӯзаи мо аст, ҳарфи Ӯ. Ӯ ин чист, бачаҳои ширин? Уқоб, уқоб. Чор ҳарф дар ҳамин калимаи уқоб бояд бошад. Ба расми зерин назар меандозем. Дар ин расм мо пирамардеро мебинем, ки омодаи кор аст. Бачаҳои ширин, ба фикри шумо, ин мард кист? Усто, усто аст. Калимаи усто низ бо ҳарфи Ӯ навишта мешавад, яъне ки ҳарфи Ӯи мо дар аввали калимаи усто меояд. Акнун мо зери расми усто мебинем, ки як калима навишта карда шудааст. Албатта, шумо, бачаҳои ширин, ин калимаро дар дафтарчаҳои худатон навишта гирифта метавонед. Хуб, мехонем, кадом калима бошад? Хе, у, хур, хур. Ме, о, мо, хурмо. Хуб, ва шумо бо диққат нигоҳ кунед, ки тарзи навишти калимаи хурмо чӣ хел аст ва худ ҳамин тавр дар дафтарчаҳоятон нависед. Акнун тарзи навишти ҳарфи Ӯ-ро ман дар тахтаи синф ба шумо нишон медиҳам. Ин ҳарфи Ӯи калон аст. Тарзи навишти ҳарфи Ӯи калон чунин тавр аст. Хуб, шумо низ бо мо дар дафтарҳоятон нависед. Хуб, инҷо мо тарзи пайвастшавии ҳарфи Ӯи калон бо Ӯи хурдро низ менависем. Хуб, акнун биёед Ӯи хурдро мо менависем. Ӯи хурд, хуб, боз як бори дигар менависем Ӯи хурд. Ҳамин тавр Ӯи хурд навишта мешавад. Акнун хонданро давом медиҳем. Хе, у, хур, хур, ме, о, мо. Хурмо, хурмо. У, ме, а, мар, мар, Умар. Хе, у, хур, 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 ме, о, мо. Хурмо, хурмо. Ор, ор. Хуб, инҷо мо мебинем, ки ин нуқта аст. Яъне ки ҷумлаи мо ба охир расид. Биёед акнун ҳамин калимаҳоро пайваст месозем. Хуб, Умар, хурмо, ор. Умар, хурмо, ор. Хуб, хур, хур, мо, хур, мо. Хе, о, хо, м, м, хом. Хурмо, хом. Хуб, ин ҷумла ба охир расид. Хурмо, хурмо, хом. У, ме, а, мар, мар. У, мар. Умар. О, лу. Ле, у, лу. О, лу. Олу. Ор, ор. Умар. Олу, ор. Не, у, ну, р, нур. А, не, а, на. А, на. Ана. О, ле, у, лу. О, лу. Нур. Ана. Олу. Хуб, акнун ба ин расм назар мекунем. Албатта, мо дида истодаем, ки ин чист, бачаҳо? Ин хурмост. Хуб, зери ҳамин расми хурмо боз хоначаҳо ба мо нишон дода шудааст ва мо аз ҳамин хоначаҳо мефаҳмем, ки ҳарфи дуюми ҳамин калимаи мо ҳарфи чист? Ҳарфи дарси имрӯзаи мо аст ва албатта гуфта истодааст, ки яъне ки ин ҳарфи мо садонок аст. Хе, у, ху, р, хур, мо. Хурмо. Ҳарфи ӯ дар мобайни ҳамин калима, дар ҳиҷои якуми ҳамин калима омадааст. Калимаҳои олу ва нур чунин навишта мешаванд. Акнун Ҳиҷоҳои зеринро бояд мо бихонем. Ме, а, ма. Ше, у, шу. Ше, а, ша. Не, а, на. Ле, у, лу. Ре, а, ра. Ре, у, ру. Хуб, ин ҷо тарзи навишти ҳарфи уи калон дар хат нишон дода шудааст. Ин ҳарфи у аст, уи калон. Хуб, дар ин ҷо тарзи пайваст шудани уи калон бо уи хурд низ нишон дода шудааст. У, м, а, р, мар. Умар. Умар. О, л, у, лу. Олу. Х, у, ху, р, хур. М, о, мо. Хурмо. Ор, ор. О, л, у, лу. Олу. У, м, а, р, мар. Умар. Ана. А, н, а. На. Ана. Олу. Олу. У, м, а, р, мар. Умар. А, н, а, на. Ана. Х, у, р, хур. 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 М, о, мо. Хурмо. Умар, ана, хурмо. Яъне ки ба ҳамин ду расм, ба ҳамин ду расм мо назар менамоем ва мефаҳмем, ки духтарак мехоҳад, ки ба Умар хурмо ва олуро нишон диҳад, яъне ки ана олу ва ана хурмо. Калимаи Умар дар хат чунин навишта мешавад: у, м, а, р, мар. Умар. Биёед, калимаи хурмо ва Умарро дар тахтаи синф менависем. Мо менависем у, м, а, р. Хуб, инҷо мо навиштем калимаи Умар. Акнун хурмо менависем: хе, у, ху, р, хур, м, о, мо. Хуб, бачаи азиз, шумо саросима нашуда, тарзи пайвастшавии ҳарфҳоро бо диққат нигоҳ кунед. Акнун ҳарфҳои зеринро талаффуз менамоем: м, а, р, о, л, х, у, ш, н. Хуб, акнун хонданро мо давом медиҳем. Ин ҷо якчанд калимаҳо оварда шудаанд. Хуб, биёед, якҷоя онҳоро мехонем: н, о, но, н, нон. Н, о, но, м, ном. М, а, ма. Л, а, х, лах. Ма, лах. Х, у, хур, хур. М, о, мо. Хурмо. М, У, му, Ш, муш. Х, О, хо, Р, хор. Бачаҳои ширин, дар ҳамин ҷо дарси имрӯзаи алифбои мо ба охир расид. То дарсҳои оянда шоду фирӯз бошед.